салом алейкум дӯстои азизу гиромиқадр инчунин обуначиҳои шабакаи универсал тв. ин барномаи як саволу як ҷавоб қисми 11-аш мебошад. ва чӣ хеле ки дар видеои гузашта мо барои шумо ваъда додем ки барномаҳо тез пайи ҳамдига меброяд. иншолло ки боварӣ дорум хуб мешавад оянда. ба ҳамин хотир суоли имрӯза чунин аст, бо диққат бошед ҳаматон. дар ҳамин сайёраи замин, дар рӯи замин агар ки 7 миллиард одам боша, 8 миллиард боша, допустим чанд хел боша, чия дар ҳамин рӯи замин ки дар ҳамин хел одами будагӣ як қошиқӣ мерасад? чия? кадоме ки медонад дар комментария нависа, ва кадоме ки бори аввал мебинад ин барномаи моро қоидаҳоша хоҳад ки дона фаҳма, видеои пешина даста марҳамат кунен. ба ҳамин хотир кадоме ки меёвад ҷавоба 500 рубли русӣ дар шотиш партофта мешавад, чи дар номери телефона, чи дар номери карта, фарқ надора. ба ҳамин хотир удачи ҳамада, кадоме ки намедона старатся кунед дар ёру дӯстотон поделится кунен видеора. боқӣ дар паноҳи худо бошед дӯсто. вақтмон камай. зинда бошед.